دههای من برادر بهشت است. همین کجباس است. деҳаи ман деҳаи лайрони боло ки дар 70 километраи ноҳияи Сангвор ҷойгир аст, дорои табиати хушманзару зебо ва кӯҳҳои сарбарфалак кашида, бутазорҳо, ҷангалҳо, обҳои мусаффои минералӣ мебошад. азбаски ин деҳа аз сатҳи баҳр 2044 метр баланд аст, зимистони тӯлоние дорад. барои ҳамин мардуми ин деҳа тӯли 6 моҳ машғул ба ҷамъоварии захираи зимистона ҳастанд. асос ва пешбарандаи зиндагии мардуми деҳаи лайрони боло деҳқонӣ ва чоровпарварист. аз гӯшту ширу қаймоқи ин деҳа мазза накарда сухан гуфтан имкон надорад. бо як сухан зиндагӣ дар ин деҳаи биҳиштосо баробар бо истироҳати тамоми дунёст. ба ҷои техника дар ин деҳа асп асту хар асту аробаи аспу хар, чун дар ин деҳа техникае дар ҳоли ҳаракат нест. сабаби асосии ин ҳама мушкилиҳо набудани пул барои гузар аз дарёчаи Гулдара аст ки дарёчаи Гулдара сарчашма аз Пиряхҳо мегирад ва дар гармои ҳаво дар фасли тобистон сатҳи оби Гулдара боло рафта боиси эҷоди мушкилӣ мегардад. мардум дастаҷамона шурӯъ карданд ба сохтани пул барои гузар аз дарёчаи Гулдара ва аз сабаби баъзе мушкилиҳо муддати 1 сол аст ки сохтмони пул интизори сохтмончиён аст. ва ин аст деҳаи лайрони боло, деҳаи ман ки аз 100% ӯро сифат накардам. Akasha,